номи хештан дар санги хоро шарт нест, зинда он номе ки дар дилҳои мардум ҷо шудааст. бо маданият будан ягон вақт аз муд намеравад. Ман на танҳо як донишгоҳ хатм кардам, ихтисоси шумо чӣ аст? футбол тамошо намекунам. барои як моҳариба варзишгари ММА чӣ қадар маблағ мегирад? мо агар мақсадмона дар моли дунё кунем, моли дунёамо мегирезад. рӯзи маъмулии шумо чӣ гуна мегузарад? соати 12 мехезӣ. саҳар ба вақт бале, барвақт. чӣ мехӯред 13 кило барои нест кардан? манту ош. донише ки шумо аз худ кардед ҳаст? варзишгар бо бесарпараст варзишгар наметавонад шидан. клуби аҳмадро муаррифӣ мекунед. ҳастанд варзишгарое ки маршрутка пулӣ надоранд. фикри реванш ҳаст бо нафароне ки моҳариба карда будеду мағлуб гашта будед? реванш рост гап нуқтаро монде жир мемонде. нақшаҳои 5 солаатонро барои мо мухлисонатон гуфта метавонед ки чӣ аст? ҳамаи шароито ки муҳайё аст барои мо бояд парчами тоҷикистонро бардорем. мо 1 миллион намро тақсим мекунем. салом.